соли 1991 давлати абарқудрати шӯравӣ дар ҳоли заъф ва нотавонӣ ба фарзандон ҷумҳуриҳои шӯравӣ 70 соли зери қаноти худ мустақилият дод, ки дар он байн Тоҷикистон ҳам буд. Ашур Мадалиев сокини шаҳри Кӯлоб дар он сол 25 сола буд ва ҳамроҳ бо ҳамсар ва як фарзандаш тарки хонаи падарӣ кард ва зиндагии мустақилона баргузид. Тоҷикистон аз мероси хонаводаи шӯравӣ чизе сазовор ба даст наовард. насиби хонаводаи Ашур низ мустақилият аз хонаводаи падарӣ як макони беобу бедарахт шуд. вақте ки мо ҳам хонаи хисрам ҷудо шуда омадем амиҷа ҳичи нагирифтем, ҳичи ҳам надоштем. марда гуфт ки ҷогаҳоу тавиги ты дига ҳами хона ягон чиз талаб накав ам ба сӯзи ба нағзи барем хайхр солои қини бад ами таваккалбахто камо ам хестем ам ҷогаҳоу нагирифтем хестем омем химо ғиш рехтем химо лой кардем хай азоб кашида хона кардем меҳнат кардем. Тоҷикистон пас аз чанд моҳи мустақилият дар соли 1992 ба ҷанги шаҳрвандии мудҳиш печид. оилаи Ашур Мадалиеви навхонаро ин ҷанг болои сӯхта намакоб буд. қаҳтӣ ва эҳсоси тарсу ҳарос дар макони нав рӯзу шаб дунболагирашон мекард. дар ҳамун вақти ҷангу дигар меомади нон не иш не меомади хонада зана кайса вақ мекард нон нестай ин нестай рӯзи шики қариби ба хонавайронӣ барасем неки хай тоқат кем ина устоста хай мешавад. хлеб да мерафт мо меистодем ки кай очирати ӯ мераса хлеб меорад дар ҳам хлебзавод мерафт ҷанг бисёрш ба треза мебаромадан дар дуюм сеюм этаж мебаромад меовард хлебҳои хом айсар тар мекардем хамир мекардем дар чакдон қатини нуқоқ майда мекардем нон мепухтем ягон вақти хлеб мерасид ами тақсим мекардем хали мебридан тақсим мекардем чой хӯрида гишна мемондем ягон вақт ягон ҷони нуқоқ меовардан хобчада. пас аз хатми ҷанги шаҳрвандӣ ва истиқрори сулҳ Тоҷикистон барои рӯи пой истодан ва барқарор кардани захмҳои ҷанг ба рушди иқтисод ниёз дошт. тасмими бунёди нейругоҳу корхонаҳо ин бор Тоҷикистонро ба ихтилофоти ҳамсоякишварҳо рӯбарӯ кард. мисле ки хонаводаи Ашур Мадалиев барои оби киштзор бо чанд ҳамсоя даст ба гиребон шуда буд, зеро об дар макони навбунёди ин хонавода баробари зар буд. вале хонаводаи Ашур ба мушкилоти аз ин ҳам бадтари зиндагӣ рӯбарӯ шуда буд. чандборо шид хай мисол қариб ба хонавайронӣ омадем мардак зангир шид мардаки мерам ягон зани коргар мегирем ки ами зиндагим хушбу пеш барава дар кор нести бира чӣ кор мекунем бакава хай азоб кашида зиндагиро ами гуфти аму мома бобомон ки ба дандон муқабидем зиндагиро пеш бурдем. дар интиҳоидаҳаи аввали истиқлолият муҳоҷирати меҳнатии мардуми Тоҷикистон ба хориҷ аз кишвар як асои қавие барои иқтисоди аз пой уфтодаи ин кишвар шуд. дар миёни он артиши бузурги муҳоҷирон Ашур ҳам буд, ки ҳам қомати хонаводаи худро рост мекард ва ҳам дар рушди иқтисоди кишвар саҳм мегузошт. сол 2000 ма дидем баъд куручиан камкам чишид зем Россия рафтем кор кунӣ омадем ду хона буд се хонаш кем бо зиндагӣ бебудӣ дига шид мо майда гирди авлира рафтем чӣ омадем соз кем ина маҳкам кем чӣ кем ай Россияне ки сумон роӣ мекард 1.5 сум эконом шава гуфта химон ов мекашидем ҳу ай поён қати гӯдакҳо ғишти лоӣ мерехтем химо ғишт мерехтем лоӣ мекардем азоб кашидам гирди хонара ба ғишти лоӣ маҳкам кардем ки бо 1.5 сум бона бо як чердакай бо як ҷои хонамона бо тар кунем. бо вуҷуди мушкилоти ҳанӯз ҳам боқӣ Тоҷикистони имрӯз аз Тоҷикистони 23 соли пеш ба гунаи мусбат фарқ дорад. мисле ки хонаводаи Ашур ҳам бемушкил нест, вале дигар барои зинда мондан зиндагӣ намекунанд. 23 соли гузаштаи зиндагии мустақил дар симои хонаводаи қаҳрамони мо ва ҳамрӯзгори онҳо нақшҳое гузошт, ки умеди онҳо барои фардои некро бештар кардааст. хай кор кардем рай зиндагиро ёфтем духтарчама шуд одам навасадор шидам навозира хай бачама дохил кард мактаб да ина бачам студента дем курс мехонава хай хонамона хела нисбат ба солҳои пешина хела бутар кардем хай мардакам бо ҷои кор ёфт хай миёва 1.5 сум химам як дарзи мардам медузам миёвам 1.5 сум хай шукронаи худованд
خیلی ببودی تاجیکستان وطنم راحتی صد شمنم گرود جان زیتنم من زی تو دل نکنم تاجیکستان وطنم راحتی صد شمنم گرود جان زیتنم من زی تو